дар интихоботи миёнадавраи маҷлиси вакилони пойтахт аз ҳавзаи рақами 25 рӯзи 2 апрел Рустами Эмомалӣ иҷрокунандаи вазифаи шаҳри Душанбе баранда эълон шуд. Абдуллоҳ Холиқов, раиси комиссияи интихоботи шаҳри Душанбе рӯзи 3 апрел эълон кард, ки Рустами Эмомалӣ дар ин ҳавза 84% раъи интихобкунандагонро ба даст овардааст. Рақибони ӯ аз ҳизбҳои демократӣ ва аграрӣ Ҳикматуллоҳ Саидиён ва Фазлиддин Икромов мутаносибан ба 263 ва 781% раъи интихобкунандагонро аз худ кардаанд. дар ҳавзаи интихоботи рақами 25 86.62% интихобкунандагон иштирок карданд. номзадии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ҳавзаи интихоботи рақами 25 хеле ки мегӯянд ғолиб дониста шуд. дар ҳавзаи шумораи 62 ҳизби ҳокими халқи демократӣ номзадии Маҳмадсаид Зувайзода муовини раиси шаҳри Душанберо пешниҳод карда буд ва ӯ бо намояндагони ҳизби аграрӣ Маъсума Алиева ва номзади ҳизби коммунист Фазила Файзуллобекова вориди рақобат шуда раъйи бештарро ба даст овардааст. дар интихоботҳои миёнадаврии маҷлиси ноҳияҳои пойтахт номзадҳои ҳизби ҳоким Шариф Самиев, собиқ раиси ширкати барқи тоҷик, раиси ноҳияи Исмоили Сомонӣ, Нусратулло Салимзода, собиқ вазири тандурустӣ, раиси ноҳияи Сино, Низом Ҳакимзода, собиқ вазири нақлиёт, раиси ноҳияи Шоҳмансур пирӯз шуда соҳиби курсии маҷлиси ноҳиявӣ шуданд. рақибони намояндагони ҳизби ҳоким ҳам натиҷаи интихоботро пазируфтанд ва ба гуфтаи масъулони комиссияи интихоботии шаҳрӣ то имрӯз ҳеҷ арзу шикояте ба онҳо ворид нашудааст. коршиносон мегӯянд чунин натиҷаи интихоботро аз қабл интизор буданд. тамоми тадбирҳои андешидан то ки бо мақсади вонамуд кардани интихоботи демократӣ бо иштироки намояндагони ҳизбҳои идорашаванда ва номзадҳои дигари қаблан мувофиқашуда вориди интихобот шуданд, дигар натиҷаро интизор шудан мумкин набуд. ба дунболи пирӯзии Рустами Эмомалӣ дар интихоботи маҷлиси вакилони шаҳри Душанбе, раиси ҷумҳури Тоҷикистон дар бораи таъйини ӯ ба мақоми шаҳрдори Душанбе фармон содир хоҳад кард. ҳоло мақоми Рустами Эмомалӣ аз лиҳози ҳуқуқӣ иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Душанбе аст.